در اساس قرار رئیس شهر دوشنبه از 17 می سال 2024 تحت رقم 322 درباره تجلیل روز بین المللی محیط زیست در شهر دوشنبه تدبیرهای آبادانی وسعت تازه گرفت. با ابتکار سیاست حفظ محیط زیست در شهر دوشنبه در حدودهای مرزی و مأموری پایتخت اکسی‌های تازگی محل، تازگی راه اتومبیلگرد و تازگی ساحل تشکیل و گذرانیده شد. جزئیات بیشتر در این باره. бахшида ба рӯзи байналмилалии муҳити зист ва амалигардонии соли маърифати экологӣ бо ташаббуси сарёсати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри душанбе дар мавзеъҳои алоҳидаи навоҳии пойтахт тадбирҳои тозакорӣ ҷонок гардонида шуд. дар доираи нақша чорабиниҳои сарёсати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри душанбе ва шуъбаҳои он дар ноҳияҳо дар роҳи мошингарди душанбе-чаноқ аксияи тозагии роҳ гузаронида шуд. ташкилкунандагон барои дар сатҳи баланд гузаронидани тозакорӣ теъдоди муайяни кормандони муассисаву ташкилоти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомониро ҷалб намуданд. дар ин аксияи мо кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шуъбаи ҷавонон, тандурустӣ, соҳаи коммуналӣ, раёсати истифодавари роҳҳо ва шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ фаъолона иштирок доранд. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар минтақаҳои канали селпартови ҳофизи Шерозӣ, назди корхонаи Сиёма ва хусусан дар чанд ҷои ҳудудҳои ноҳия аксияи тозагии соҳил, маҳал ва шоҳроҳ рафта истодааст. кормандони бахши кор бо ҷавонон, ободонӣ ва кабудизоркунии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар аксияи тозагии роҳ, қитъаҳои канори роҳи автомобилгард, ҷӯйбор, роҳравои пиёдагардӣ ва гӯшаҳои сарсабзро аз партовҳо ва алафҳои бегона тоза карданд. барои корҳои ҷамъиятӣ иштирок кардан сами худро мегузорем барои тозагии маҳал ки дигарҳоям аз мо ибрат гиранд. ҳар касе ки пеши хонаи худ, маҳаллаи худ, ватани худ обод тоза кунем, Тоҷикистон мо бозам зеботар мешавад. тадбирҳои тозакорӣ дар ҳудудҳои алоҳидаи ноҳияи Сино ҳам ҷараён гирифт. дар аксияи тозагии маҳал кормандони касбу кори гуногун иштирок карда масофаи муайяни муҳити зистро аз партовҳои сахти маишӣ, полиэтиленӣ ва алафҳои бегона тоза намуданд. чунин шанбегиҳо яъне тозагии аксияи тозагии маҳал соҳил ҳар шанбе дар ҳудуди ноҳияи Сино гузаронида мешавад. мақсади баргузор намудани корҳои ободонӣ дар шаҳраку маҳаллаҳо сарсабзу шукуфон нигоҳ доштани муҳити зист ва ҳар гӯшаи Душанбе шаҳр мебошад. баргузор намудани чунин чорабинҳо аз як тараф баҳри сазовор таҷлил намудани ҷашнҳои миллӣ ва ҳифзи муҳити зист бошад, аз ҷониби дигар воситаи хуби тарбияи ватандӯстии ҷавонон ва баланд бардоштани ҳисси эҳтиром ба ватану меҳан ва тозаву обод нигоҳ доштани ҳар гӯшаи диёр арзёбӣ мегардад.